лоиҳаи таҳсилоти давомноки босифат ва фарогир барои ҳамаи кӯдакон. мақсади лоиҳаи таҳсилоти давомноки босифат ва фарогир барои ҳамаи кӯдакон барои такмили салоҳиятнокии омӯзгорон ва хонандагон тавассути гузаронидани омӯзишҳо нигаронида шудааст. самтҳои асосии лоиҳа: гузаронидани омӯзишҳо барои омӯзгорон ва кормандони маркази таҳсилоти иловагӣ оид ба салоҳиятнокӣ тавассути дастуру дарсҳои таҳияшуда, гузаронидани омӯзиш барои баланд бардоштани салоҳиятнокии аъзоёни созмони хонандагон дар муассисаҳои такягоҳии лоиҳа, ташкил намудани мубодилаи таҷриба дар байни аъзоёни созмони хонандагон, дастгирии лоиҳаҳои иҷтимоӣ ки аз ҷониби аъзои созмони хонандагон пешниҳод карда шудааст. лоиҳаи мазкур дар 100 муассисаи таълимии такягоҳии 21 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад, аз ҷумла шаҳри Душанбе, вилоятҳои Хатлону Сухт ва ноҳияҳои тобии марказ. дастовардҳои асосии лоиҳа: 1528 нафар омӯзгорон донишу малакаҳои худро оид ба салоҳиятнокӣ баланд бардоштанд. омӯзиши каскадӣ имкон дод ки донишҳо ба таври самаранок паҳн карда шаванд ва системаи устувори такмили пайвастаи касбии омӯзгорон ташаккул ёфт. ин иқдом ба бештар гардидани сифати таълим ва рушди касбии омӯзгорон мусоидат намуд. 2600 нафар аъзои созмони хонандагон дониши худро дар бораи таҳсилоти ба салоҳиятнокӣ нигаронида шуда баланд бардоштанд. ин омил ба рушди малакаҳои иҷтимоӣ, зеҳнӣ ва ташаббускории онҳо дар амалисозии ҳаёти оянда шароит фароҳам овард. 584 нафар аъзои созмони хонандагон ва омӯзгорон дар истироҳатгоҳҳои тобистона табодули таҷриба карда дониши худро сайқал доданд. ин табодули таҷриба боиси тақвияти ҳамкорӣ, аз худ намудани 10 салоҳият ва беҳтар шудани қобилиятҳои пешниҳоди лоиҳаҳои хурди иҷтимоӣ гардид. 144 ташрифи роҳбаладӣ ва санҷишҳои мониторингӣ барои сари вақт муайян кардану бартараф намудани онҳо кӯмак карданд ки дар натиҷа раванди лоиҳа боз ҳам босифаттар гардид. 10374 нафар хонандагон ба чорабиниҳои иттилоотӣ аз кӯдак ба кӯдак оид ба салоҳиятнокӣ ҷалб карда шуданд ки ин ба баланд бардоштани огоҳӣ ва фаҳмиши онҳо дар бораи салоҳиятнокӣ ва масъулияти иҷтимоӣ кӯмак кард. инчунин имкониятҳои нав барои рушди шахсӣ ва иҷтимоии хонандагон фароҳам овард. 219 лоиҳаи хурди иҷтимоӣ ки аз ҷониби созмони хонандагони муассисаҳои таълимии такягоҳии лоиҳа пешниҳод гардиданд, дастгирӣ ва амалӣ карда шуданд ки боиси беҳтар шудани шароити иҷтимоӣ ва муҳити мактабӣ гардида, имкониятҳои нав барои рушди ҷавонон ба вуҷуд овард, ҳамзамон бо фаҳмондадиҳии идоракунии партов ва ҳифзи муҳити зист мусоидат кард. лоиҳаи таҳсилоти давомноки босифат ва фарогир барои ҳамаи кӯдакон баҳри беҳтар намудани малакаҳои ҳаётии кӯдакон ва омӯзгорон саҳми хешро гузошт. мо якҷоя ояндаеро бунёд мекунем ки ҳар як кӯдак барои рушд имкониятҳои баробар дошта бошанд.